тағйироти кадрӣ, таъину барканории генералҳо. Эмомалӣ Раҳмон, раис ҷумҳури Тоҷикистон бо имзои қарори ҳукумат Умарзода Икром Исломро бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини вазири корҳои дохилии ҷумҳурӣ озод кард. Раис ҷумҳур бо қарори дигар Иброҳимзода Нозимро муовини вазири корҳои дохилии Тоҷикистон таъин намуд. Инчунин дар мувофиқа бо президенти Тоҷикистон Мирзо Муродзода Рустам Тағоймурод, сардори раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин шуд. То ҳол роҳбарии раёсати умури дохилии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшонро генерал Абдураҳмон Аламшозода ба ӯҳда дошт, ки ҳамзамон ноиби аввалии вазири умури дохилӣ мебошад. Ба иттилои котиботи раис ҷумҳур, инчунин Боймаҳмадзода Музаффар Қурбон, сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомии вилояти Хатлон ва Умарзода Икром Ислом, сардори сармарказии иттилооти таҳлилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардиданд. Сабаб ва фавд. Фармони президент барои қатъи ваколатҳои Рауфзода. Эмомалӣ Раҳмон, раис ҷумҳури Тоҷикистон, имрӯз бо имзои як фармон ваколатҳои судя Мурусмо Рауфзодаро қатъ намуд. Бар асоси фармон, ки котиботи раис ҷумҳур нашр кардааст, далели қатъи ваколатҳои Рауфзода фавташ мебошад. Ваколати судяи суди ноҳияи Абдураҳмони Ҷомии вилояти Хатлон Рауфзода Мирусмо Мираким бинобар вафоташ қатъ карда шавад омадааст дар фармон. Ахиран раис ҷумҳури Тоҷикистон инчунин ваколати судяи суди шаҳри Душанбе Мӯъминзода Ҳусейнро бинобар вафоташ қатъ карда буд. Дар Тоҷикистон судҳои сатҳи гуногун аз ноҳиявӣ то додгоҳи олиро раис ҷумҳур таъин мекунад. Эмомалӣ Раҳмон ахиран дар мулоқот бо мақомдорони додгоҳҳо аз аҳамияти ин ниҳод дар таъмини адолат дар кишвар гуфта, масъулинро ба кор бо дасту дили пок даъват намуд. Бори дигар таъкид менамоям, ки судя дар баробари донишу таҷриба бояд виҷдони пок, одобу ахлоқи амида ва рафтору кирдори шоиста дошта бошад, гуфт раис ҷумҳур.